ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирони тоҷик дар русия мегӯянд, ки муроҷиати муҳоҷирони дармонда дар ин кишвар ва дар аҳди пандемия ба онҳо зиёд шудааст. Шӯҳрат Қудратов, вакили дифоъ ва ҳомии ҳуқуқ, ки дар маркази тоҷикон дар Москав кор мекунад, рӯзи 6 март ба радиои Озодӣ гуфт, рӯзу шаб даҳҳо нафар ба онҳо барои машварату гирифтани кӯмаки ҳуқуқӣ занг мезананд. ӯ гуфт, ҳамин шанбе 10 муҳоҷир бо телефон ба марказ тамос гирифтанд, ки бархеи онҳо патент надоштанд, бархеи дигарро боздошт карда буданд. мо бо ёрдами ихтиёриёни хайрхоҳ ба ҷои ҳодиса меравем ва ба масъалаи корафтодаҳо расидагӣ мекунем. Бинобар маҳдудиятҳои пандемияи коронавируси нав дар Русия, ҳазорон муҳоҷири тоҷик ба мушкилот гирифтор шуда ва ё бекор мондаанд. Масъулони маркази тоҷикон мегӯянд, бинобар зиёд шудани муроҷиатҳо ба кори шабонарӯзӣ ва 24 соата гузаштанд то ба муроҷиати муҳоҷирони тоҷик сари вақт посух бидиҳанд. Дар Русия ҳудуди 1 миллион муҳоҷири тоҷик кору зиндагӣ мекунанд ва азбаски ҳазорон нафари онҳо бе санади расмӣ ва иҷоза кор мекунанд, ба мушкилот дучор мешаванд ва садҳо нафарашон дар боздоштгоҳҳои муваққатӣ меафтанду муддатҳои тӯлонӣ дар он ҷо мемонанд.